дар толори варзиши маҳаллаи теми шаҳри хоруғ бо ибтикори Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Федератсияи футболи вилоят бо мусоидат ва дастгири роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ба хотири 30-юми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи варзишӣ аз намуди футболи хурд миёни хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳри хоруғ идома дорад. дар он наврасон аз синни 6 то 12 сола бо ҳам сабқати ҷолиб нишон доданд. ин мусобиқаи варзишӣ 2 рӯз идома карда ғолибони он муайян ва қадрдонӣ хоҳанд гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оммавӣ гардондани варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва рушди бемайлони варзиш дар мамлакат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. ин аст ки барои ҷавонону наврасон тамоми шароит барои машқу тамрин дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат муҳайё гардида, танҳо азму талоши ҷавонон зарур аст ки дар ин ё он сабқати дохиливу хориҷӣ ширкати фаъолона варзида, маҳорати баланди варзиширо аз худ нишон дода, соҳиби ҷойҳои намоён шаванд. варзиш гарави саломатӣ буда, нафаре ки ба он шавқу рағбати зиёд пайдо месозад, ҳама вақт солиму бардам мебошад. варзишро роҳи расидан ба сулҳу ваҳдат ва дӯстӣ медонанд. ҳадаф аз баргузории чунин мусобиқаҳои варзишӣ ин пеш аз ҳама ҷалб намудани наврасон дар таътили зимистона ба варзиш мебошад.